Локомотив аз Лигаи Чемпионҳо паред. Бозгашти драмавии Мауриньо ба Лигаи Чемпионҳо. Стерлингро шартномаи нав интизор аст. Оиди ин ва дигар хабарҳо дар видеои имрӯза. Лайк мон агар дина шаб Лигаи Чемпионҳоро тамошо карда бошӣ ва дар комментария навис ки кадом дастаро дар ин мусобиқа мухлисӣ мекунӣ. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо 1x мебошад. Агар футболро хуб фаҳмид, то имрӯз бозиҳои Лигаи Чемпионҳо аст. Дар силка комментария будагӣ даромада бо 1x ғолиб шав. Агар боз дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод тачфуд нависед, ба шумо 6500 рубл бонус медиҳанд. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Локомотив дар бозии панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба Байер бо ҳисоби 2-0 бой дод. Аллакай дар дақиқаи 11 Ҷалолиддинов ба дарвозаи худ гол зад. Дар дақиқаи 54 бошад, Свет Бендер пешсафии дастаашро дучанд кард. Дастаи шаҳри Москва зинаи чоруми гурӯҳашро ишғол кард. Локомотив 3 хол дорад ва Байер 6 хол ва пешсафии Байер аз рӯи натиҷаҳои вохӯриҳо байни ҳамдигарӣ беҳтар аст. ҳамин тавр русҳо на танҳо аз Лигаи Чемпионҳо маҳрум шуданд, ҳамчунин аз Лигаи Аврупо ҳам. Дастаи Юрий Сёмин дуюм сол пай ҳам дар Евроҷомҳо аз гурӯҳаш баромада наметавонад. бозии марказии рӯзи сешанбе рақобати Реал ва ПСЖ буд. Дар дақиқаи 17 мадридиҳо пас аз голи Бензема ба пеш баромаданд. Дар дақиқаи 79 бошад, француз пешсафии Реалро дучанд кард. Аммо ба меҳмонон 4 дақиқа лозим шуд ки натиҷаи бозиро тағйир диҳанд. Якум Мбаппе гол зад. Пас аз 2 дақиқа Сарабия ҳисобро баробар кард. 2-2 ва ПСЖ аз ҷои якум ба плей-офф рафт. Реал бошад аз ҷои дуюм. Жозе Мауриньо низ бозгашти худро ба Лигаи Чемпионҳо бо Кейнбек ҷашн гирифт. Тоттенхеми ӯ аллакай дар дақиқаи 19 дар рақобат зидди Олимпиакос 2-0 бой дода истода буд. Вале пеш аз рафтан ба танаффус Дели Али гол зад ва баъдан дар қисми дуюм Кейн дубл кард ва як голи дигарро Серж Орие ба ҳадаф расонид. 4-2 ва лондониҳо ба плей-офф баромаданд. аз дигар хабарҳои рӯзи якуми ҳафтаи ҷории Лигаи Чемпионҳо, покери Левандовски дар рақобат бо Церна Звезда, мусовии Шахтёр бо Манчестер Сити, ғалабаи минималии Ювентус бар Атлетико пас аз голи зебои Дибала ва 2 корти сурхи Брюге пас аз гол дар дақиқаҳои иловашуда. мегузарем ба дигар хабарҳо. Тренери асосии Реал Зинедин Зидан мехоҳад ки Винисиус Жуниор зимистон ба иҷора равад. Зидан айни ҳол ӯро дар состав истифода намекунад. Винисиус ба ҳайати васеи Реал дар Лигаи Чемпионҳо зидди ПСЖ шомил нагардид. Якум бор дар ин сезон 2 бозӣ пай ҳам ӯ ба состав дохил намешавад. Яке аз вариантҳо барои футболбози 19-солаи бразилӣ ин иҷора ба Валидалид аст. Президенти Валидалид Роналдо кӯшиш карда буд ки Винисиусро тобистон бихарад. Манчестер Сити бо намояндаҳои Раҳим Стерлинг гуфтушунидро оиди шартномаи нав сар кард. Тибқи маълумотҳо гуфтушунид бо муваффақият гузашта истодаанд. Бо шартномаи нав Стерлинг дар Манчестер Сити аз ҳама зиёд маош хоҳад гирифт. Маоши ӯ аз Кевин Де Брейн ки дар як ҳафта 350 000 фунт мегирад, зиёдтар хоҳад буд. худи Стерлинг бо шартномаи ҳозираш 275 фунт гирифта истодааст. Яке аз сабабҳои шартномаи нав шояд ҳавасмандии Реал ба Стерлинг бошад. рӯйхати беҳтарин тренерони сол ба версияи Федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол нашр карда шуд. ғолиби ин овоздиҳи тренери Ливерпул Юрген Клоп шуд ки 369 хол ба даст овард. Дастаи англисӣ зери роҳбарии мутахассиси 52-сола соли ҷорӣ ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуд ва ҳамчунин медалҳои нуқраи чемпионати Англияро ба даст овард. мақоми дуюмро тренери асосии Манчестер Сити Пеп Гвардиола гирифт. Манчестер Сити чемпиони Премьер Лигаи Англия, ҷоми Англия, ҷоми Лигаи Англия ва Суперкубоки Англияро гирифтанд. дар ҷои сеюм дар рейтинг Эрик Тен Хаг аз Аякс шуд ки дасташ дар чемпионат ва Кубоки Голландия чемпион шуд ва ҳамчунин то полуфинали Лигаи Чемпионҳоро баромаданд. лайк мон агар тунис клубро беҳтарин тренери мавсими гузашта шуморӣ. Лионел Месси пеш аз пресс-конференсия бо Борусия вақте ки ба саволи журналистон ҷавоб медод, дар бораи овозҳое ки Криштиано мехоҳад Ювентусро тарк кунад гап зад. вақте ки маро чанд дақиқа пеш гуфта буданд ки Роналдо Ювентусро тарк мекунад, ман ба ин чиз бовар накардам. Лекин боз ба боварӣ гуфтам метавонам ки Криштиано метавонад дар дил худ чемпионат бозӣ кунад. агар ӯ дар ҳақиқатан хоҳад Ювентусро тарк кунад, ман хурсанд мешудам агар ӯ ба Реал Мадрид бармегашт, агар ин чиз имконият медошт. бо ӯ рақобат бурдан як ҳаловат аст. фикр мекунам ки ин хабар ҳамаи мухлисони Роналдоро хурсанд мекард. дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набаронед лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нав бохабар бошед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.